бинандагони гиромӣ мо ҳоло дар оғози қисми дуюми рақобат тағйиротро дар ҳайати дастаи мизбон мебинем. ба майдон баромада истодааст футболбоз таҳти рақами 22 дифогари канорӣ Манучер Ахмедов ва акнун ӯ бозиро дар ҳайати асосии дастаи Равшани Зафаробод давом медиҳад. хуб, дар ибтидо мехостам ёдовар шавам ки дар охири қисми аввали бозӣ мо шоҳиди як голи бисёр зебои футболбозони тими Истиқлоли Душанбе шудем ва ҳамон тавре ки онҷо дидед гол аз ҷониби Алиҷон Караматуллозода ба ҳадаф расонда шуд ва ба ин тартиб ҳисоби умумӣ дар қисми аввали бозӣ 2-0 ба фоидаи дастаи Истиқлоли Душанбе гардид. хуб, қисми дуюми рақобат шурӯъ мешавад, он ҳам бо тағйирот ва биёед акнун ба ҳайатҳои ҳар даста дигар бора таваҷҷӯҳ кунем. гузариши бисёр хуб инҷо ба назар мерасад ва довар ишора мекунад ки қоидаи бозиро Алиҷон Кароматуллозода дар баробари ҳариф вайрон кард, чун суратафзоии Парвизҷон Деҳқонов аз канори чап ба назар мерасид. бас довар ишора карда истодааст ки дар ҳамин ҳолат қоидаи бозӣ вайрон шуд. вазъияти стандартӣ бисёр хуб барои футболбозони дастаи Равшани Зафаробод акнун ба вуҷуд омад. ҳоло биёед бибинем ки аз ин фурсат чӣ гуна истифода мебаранд ва баъдан ба ҳайатҳо боз таваҷҷӯҳ ҳам хоҳем кард. бо қувваи чандон зиёд барои истифода бурдан аз ин вазъияти стандартӣ ҳозир нашудаанд футболбозони тими Равшани Зафаробод ва инҷо фурсат ҳам амалан барояшон ба вуҷуд наомад. хуб, ҳайати дастаи Равшани Зафаробод барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. дар хати дарвоза Муҳриддин Ахмедов бозӣ мекунад бо рақами 35. ҳоло Аҳтам Назаров натавонист ки дар ин лаҳза тӯбро нигоҳ дорад. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд ино дифогарон Умед Одинаев, Эраҷ Раҷабов, ҳамчунин Мавлонҷон Исмоилов ва Ҷавоҳир Ғайбуллоев ба ҳисоб мерафтанд ки дар оғози қисми дуюм ба ҷои яке аз онҳо Манучер Ахмедов бо рақами 22 ба майдон баромад. дар хати ним муҳофиза имрӯз Хурсанмурод Ҷумаев рақами 8 капитани даста, рақами 27 Беҳрӯз Дӯстмуродов, рақами 2 Зуфарҷон Акбаралиев ва рақами 7 Азимҷон Мавлонов бозӣ карда истоданд. дар хати ҳамла бошад Парвизҷон Деҳқонов рақами 10 ва рақами 11 Бахтиёр Зарипов. сармураббии даста Назиршоҳ Ризомов ба ҳисоб меравад. ҳоло кӯшиши навбатии футболбозони Истиқлолро мебинем барои роҳандозӣ кардани ҳамла, аммо дар ибтидо андаке ба онҳо мушкил шуда истодааст. хуб, дар ҳайати ин тим тағйирот нест. дар хати дарвоза Рустам Ятимов бозӣ мекунад бо рақами 1. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд дифогарон Владислав Касминин рақами 17, рақами 44 Никита Чичерин, рақами 19 капитани даста имрӯз Аҳтам Назаров мебошад, рақами 23 Алиҷон Кароматуллозода, рақами 7 Муҳаммадҷон Раҳимов, рақами 77 Муҳаммад Исоев, рақами 70 Шаҳром Сулаймонов, рақами 84 Ислом Зоиров ва дар хати ҳамла Рустам Соиров рақами 9 ва рақами 11 Шервони Мабадшоев мебошанд ки сармураббии даста ҳамзамон Виталий Левченко ба ҳисоб меравад. хуб, тари ҷойгишаи футболбозони тими Истиқлол ҳам имрӯз 4-4-2 нишон дода шудааст. одатан мо Истиқлолро бештар дар давоми солҳои охир махсусан дар давраи роҳбарии Виталий Левченко бо тарҳи ҷойгишавии 3-5-2 мешинохтем ва медидем ки маҳз ҷойгишаи футболбозон дар майдон ҳамин гуна аст. аммо имрӯз бо дар назар дошта шояд баъзе аз мушкилиҳои кадрӣ онҳо тари ҷойгишавии умумии бозигаронро дар майдон ба ин тартиб андаке ҳам бошад тағйир додаанд. рисоли навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст ва фурсати бисёр ҳам хуб барои Рустам Соиров, аммо ҳаракати ӯ ҳамзамон қабули тӯб бисёр дар сатҳи хуб буд, вале баъдан нуқтаи ниҳоиро гузошта натавонист. Рустам ҳарчанд зарба ҳам зад, вале баланду ноаниқ.
باید بگویم که اصلا تا دقیقه 30 رقابت شاگردان ویتالی لفچنکو بنیاد برتری داشتند در برابر حریف و تنها بعد از این کامبش با تیم روشن ظفرآباد امکانیت پیدا شد که هجوم‌های خود را تشکیل کنند و یک چند وضعیت‌های استانداردی خوب هم شاگردان نظیر شوریزم افکار کردند، اما از آنها استفاده بردن نتوانستند و بعدا باید یادآور شوم که البته گل دوم در لحظه‌های پایانی قسم اولی بازی به هدف رسانده شد. این هم در حالی است که ابتدا در دقیقه 11 ملکه استقلالی ها به پیش برآمدند و اونجا خاطرتان باشد شیروانی محمدشویف گل را به هدف رسانده بود. و بازیگرانی روشن ظفرآباد اکنون لازم می‌آید تا اینکه بیشتر در قسم دوم رقابت فشار آورند و کوشش کنند برای توپ‌ربایی ها در مرکز میدان اگر این چیز امکان پذیر شود و اگر باز هم فرصت ها بهتر می شود برای این تیم اگر در گرد اطراف جریمه‌گاه حریف به این کار مشغول شوند، اما با این چیز باوری البته کمتر است. اما چون بوگنت در مرکز میدان اونها توپ رو میگیرند، فرصت ها خام برای این دسته هم پیدا شدنش از احتمال دور نیست. یک ضربه بسیار هم قوی ولی دروازه‌بان رستم یتیموف زود توپ رو به دست میگیرد و با همین این فرصت را از بین میبرد. امروز در ورزشگاه 20 سالگی استقلالیتی کشورمون واقع در شهر خوجند یک گروه از مخلصان تیم استقلال هم حضور دارند. ارسال نوبتی تو به سوی فوتبالبازان استقلال است اینجا و چطور میبینید تو با فوتبالبازی دسته روشن رسیده از میدان بیرون شده، از این خاطر ضربه کنجی تعیین می شود. بله، نیم محافظتگر محمد جان رحیموف اکنون البته ضربه کنجی را باید اجرا کند، اما در حالت قبلی تو با عظیم جان مولانوف نیم محافظتگر تیمی روشن رسیده از میدان بیرون شده بود. ارسال توپ رو میبینیم حالا و فرصتی بسیار خوب در قبط دوم اینک پیدا شد برای رستم سویروف، ولی چطور میبینیم ضربه زده او اندک بلندتر رفت. خب تغییرات اکنون در هیئت دسته روشن ظفرآباد. پرویز دهقانوف رو از میدان میگیرند که با رقم 10 بازی میکرد و با جاش جهانگیر علیف با رقم 18 میبرد. همچنین با میدان تحت رقم 77 اینجا بختیار زوکیروف باید براید و او با جای همدسته‌اش که با رقم 21 بازی میکند امید اودینایف بازی رو دوام میدهد. سه تغییرات تو همین لحظه اکنون در هیئت دسته روشن ظفرآباد با وقوع پیوست. خب چطور میدونید در چمپیونات ما دوام سالهای اخیر البته عوض کردن 5 نفر اجازه داده شده است و حالا باز روشن فرصت دارد تا 2 نفر دیگر رو هم عوض کند. خب با حالتی که توپ به دستی عظیم جان مولانوف رسید، بار دیگر برای ما شما پیشنهاد میکنند و در این لحظه بسیار خوب حرکت کرد منوچهر احمدوف و با چنین جایشی خود اجازه نداد که زود هجوم را فوتبالبازان تیم روشن ظفرآباد دوام دهند. معذرت، البته دسته استقلال دوام دهند. محمد ایسویف باز مجبور شد او هم به قفا پس دهد. توپ‌ربایی بسیار خوب از سوی فوتبالبازان روشن و گزارشی بسیار هم عالی از کنار چپ. ادامه حمله را حالا خواهیم دید. پرتافت و ببینید که چگونه امکانیت اینجا اکنون به وقوع می‌پیوندد برای میزبانان، اما از این فرصتی داشتهشان استفاده کردن نتوانستند. به هر حال جهد و تلاش و امکانیتی که در اختیار داشتند بسیار قابل توجه است. بختیار ظریفوف حملهگر دوم دسته این مراتب از کنار با چنین صورت افزایی خود برای تشکیل کردن حمله سهمگذار بود، لیک در نهایت کار البته ضربه بعدینه که به نظر رسید از داخل جریمه‌گاه راست و دقیق جانب دروازه رستم یتیموف نبود.
باز هم توبرابویی نوبتی است سوی فوتبالبازان روشن بسیار هم خوب چطوری من بالاتر اشاره کردم اونها دوامی چند دقیقه اخیر حرکت کرده ایستادن مخصوصا در بازیافت توپ و توبرابویی در مرکز میدان فاولمندی اونها باعث بر آن شد که ما با اشتراک این دسته در طول دقیقه اخیر پای در هم چند هجوم خوب رو ببینیم. رستم سویرف پاسی او به کنار شروانی محمدشویف با توپ باز هم یک پاس دیگر امکانیت اجرای ضربه اکنون پیدا نشد ولی به هر حال ببینید کم بی‌توجهی دفاعگران روشن ظفرآباد هم این لحظه زود آشکار می شود مخصوصا ایرج رجبوف بعدا مجبور شد که وقت یک گروه از همدستای دیگرش کمی بی اهمیتی کرده ایستادند همون حالت رو برطرف نمود. محمد исоев ислом зоиров ирсоли тӯб аз сӯи ӯ акнун имконият пайдо мешавад вале офсайд будааст барои рустам сӯиров. таркиборои бисёр ҷаззобу дидани буд бо иштироки футболбозони дастаи истиқлол. бори дигар метавонед бубинед лаҳзае ки партофти тӯб сурат гирифт ба рустам сӯиров ва онҷо вуҷуд доштани офсайд ҳам зуд барои мо шумо ошкор мешавад. нагуфта намонад ки тибқи нақша мебоис бозиҳои даври нуҳуми чемпионат рӯзҳои 27 ва 28 май сурат гиранд аммо бо сабаби омодагии тими миллии кишварамон ҳамчунин дастаи мунтахаби олимпиямон ва мусобиқаҳое ки болотар тетовар шудам ин бозиҳо сурат нагирифтанд ва имрӯз ду бозӣ ҳоло барпо шуда истодааст ба ғайр аз рақобати дастаҳои равшани зафаробод ва истиқлоли душанбе ҳамчунин бозӣ бо иштироки дастаҳои равшани кӯлоб ва файзкан сурат гирифта истодааст. محمدجان رحیمов аут ба фоидаи дастаи истиқлол аст ва пагоҳ боз баргузории рақобати дастаҳои истаравшану эсхата дар нақша мебошад. ва табиист ки ду бозии дигари ин давр аз ҷумла бо иштироки Регар Тадас Хуҷанд ва клуби марказии варзиши артиш бо хатлон сурат намегирад бо сабаби оне ки Хуҷанд ва клуби марказии варзиши артиш барои иштирок дар ҷоми конференсияи футболи осиё тайёрӣ дида истоданд. ман аз фурсат истифода бурда ба ҳар дуи ин дастаҳо муваффақият ва бурду зафарро орзуманд ҳастам ва умедвор мешавам ки бисёр хубу дар сатҳи олӣ футболи кишварро намояндагӣ мекунанд. инҷо аксини ҳуҷуми навбатиро бо иштироки дастаи равшани зафаробод метавонем бубинем агар ту боқӣ монад. на ба ҳар ҳол ба ислом зоиров муяссар шуд ки ба қафо баргашта аз уҳдаи албатта бартараф кардани ҳуҷуми ҳариф барояд ва дар ин лаҳза бошад акнун бубинед бахтовар зокиров тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад. муборизаи бисёр хуб мебаранд дар ин лаҳза муҳофизатгар Никита Чичерин ва судаи бартараф кардани ин ҳолат маҳз ӯ баромад. ҷаҳонгир алиев ирсоли тӯб ба сӯи ӯ мубориза инҷо давом дорад ва футболбозони тими истиқлол аз удаи бартараф кардани ин ҳолат баромаданд. шаҳром сулаймонов суратафзоии ӯ тавассути канори чап инҷо имконият метавонад барои ӯ пайдо шавад. шаҳром тӯбро нигоҳ медорад ба ҳар ҳол пас ба марказ Ахтам Назаров як паси дигар идомаи ҳуҷумро мебинем фурсат ҳаст
зарбаи муҳаммадҷон раҳимов ва сутуни дарвоза боз тири дарвоза акнун ду маврид пай дар ҳам имконият барои футболбозони Истиқлол, аммо бахташон нахандид. махсусан фурсати бисёр хуб барои муҳаммадҷон раҳимов буд. рости чунин ба назар расид ки бо андаке таъхир ӯ ҷониби дарвозаи ҳариф зарба зад, вале баъдан имконияти дуюм ҳам чандон бад набуд, вале дар ҳар ду маврид сутун ва тири дарвоза кӯмак кард ба дастаи мизбон. албатта ки онҳо дар хона ҳастанд ва бояд дар ҳамин гуна мавридҳо ҳадяқал ин чизҳо барояшон кӯмак кунад. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро таркибборои бисёр ҷаззоби футболбозони Истиқлол маҳз анамин лаҳзот чунин ба назар мерасад ки андаке бо таъхир зарба зад муҳаммадҷон ва баъдан Шаҳром Сулаймонов зуд зарба мезанад, вале зарбаи задаи ӯ ҳам ба тири дарвоза расида баргашт. нофаҳмӣ байни футболбозон аст ба назарам ва ҳоло довари марказ Абдулла Давлатов ҳам маҷбур мешавад ки бевосита дахолат кунад ва ин ҳолат барои ором кардани футболбозони ҳар ду даста ҳам бо чораҳои андешид. бале корти зард ба муҳофизатгари марказии дастаи Истиқлол нишон дода шуд. Владислав Касминин ба ин тартиб бо баргаи зард ҷазо дода мешавад. нугуфта намонад ки мисол се дифогаре ки Истиқлол ҷалб кард, ҳам Никита Чичерин, Владислав Касминин ва ҳамчунин Тимур Патсваня, ҳар се чунин ба назар мерасад ки аз он дифогарони хубе ки Истиқлол давоми солҳои қаблӣ аз хориҷ ҷалб мекард, ҳам аз нигоҳи гӯем касбияти варзишии худ ва ҳам аз нигоҳи касбияти муоширати футболбозиашон ё ин ки як нав одаму одамгарияшон ва муносибати гӯем муносибату рафторашон ҳам бо ҳамдастаҳо ва ҳам бо футболбозони дастаҳои рақиб хело фарқ мекунанд. онҳо бениҳоят дар ин ҷиҳат камбудӣ ва ё нуқсу заъфи зиёде доранд, гӯям хато намешавад ва ошкоро ҳатто дар баъзе аз мавридҳо чунинам ба назар мерасид ки асад зиёд гӯем мехоҳанд таваҷҷӯҳ ба онҳо равон шуда бошад. намедонам бо ҳамин сабаб ё ин ки ягон омили дигар аст ки онҳо баҳудаву беҳуда дар баъзе аз мавридҳо баҳсу мунозира кардан мегиранд, ҳам бо футболбозон ва ҳам бо доварон. чунин ба назар мерасад ки як нав эҳтиром дар ҳамин гуна ҳолатҳо ки бояд хоси чунин футболбозони касбии легионер бошад, дар онҳо умуман дида намешавад. намедонам ин ба чӣ рабт дорад, вале ҳамин гуна як нав муносибати начандон хуби онҳо ба назар ҳам мерасад. инҷо фурсати бисёр хуб барои Рустам Соиров, вале бубинед ки аз имконияте ки як ба як дошт истифода бурда натавонист Рустам имрӯз бори аввал нест ки чунин фурсатҳоро истифода бурда наметавонад. дар оғози қисми дуюми бозӣ ҳам агар хотиратон бошад, ҳамин гуна як ҳолат бо иштироки ӯ ба назар расид. чун болотар ҳар се легионери хатти дифои дастаи Истиқлолро дар якҷоягӣ гуфтам, аммо шояд инҷо Тимур Партсваняро аз ин феҳрист берун кардан ҳам мумкин бошад, бо сабаби оне ки ӯ камтар дар бозиҳо иштирок кард, бо сабаби осеб гирифтанаш дар рақобатҳои Лигаи Чемпионҳои Осиё. бозам пас ба самти Рустам Соиров аст. аввалин шуда ба тӯб мерасад Рустам. акнун ҳаракатҳои минбаъдаи ӯро мебинем. фурсати бисёр ҳам хуб ва инҷо бубинед ки 7 гол ба қайд гирифта мешавад, ё гол ба дарвозаи худ метавонем бигӯем. ин ҳолатро Рустам ба назарам чунин менамуд ки зиёд мехоҳад худ албатта ба задани гол муваффақ шавад, вале ин лаҳза акнун тӯб ба футболбози дастаи ҳариф расида ба дарвоза ворид шуд. дақиқаи 64-уми бозӣ аст. бори дигар метавонед бубинед ба Эраҷ Раҷабов албатта инҷо тӯб расида ба дарвоза равон шуд. мутаассифона барои дифогар, аммо бояд бигӯем ки каме дар ин лаҳза ҳамин лағжидани пояш боис бар он шуд ки чунин фурсат барои ӯ пайдо шавад. давоми чанд дақиқаи охир агар аҳамият дода бошад, Истиқлол фурсатҳои хуби голзанӣ дошт. ҳарчанд тими Равшани Зафаробод ҳам кӯшиш мекард тавассути аксулҳуҷумҳо
ҷавоб гардонад, аммо фурсатҳои беҳтар албатта ки ба фоидаи дастаи меҳмон буд ва дар ниҳояти кор ба онҳо муяссар шуд ки голи сеюмро ҳам ба ҳадаф расонанд. дар идомаи рақобати имрӯза ва инҷо акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва корти зард ба Алиҷон Кароматуллозода нишон дода шуд. хуб, Алиҷон Кароматуллозода ба ин тартиб бо корти зард ҷазо дода мешавад. Мурод Ҷумаев зуд хост тӯбро ба бозӣ дарорад, аммо дувар ишора мекунад ки на, танҳо баъд аз садои ҳуштаки ӯ бояд ин корро анҷом диҳад. Хурсанд Мурод ирсоли тӯбро акнун мебинем ва инҷо оромона Рустам Ятимов бе ягон мушкилӣ ин ҳолатро бартараф мекунад. Дар воқеъ Рустам Ятимов дар бозии охирин бар муқобили Қирғизистон дар ҳайати тими миллии кишвар бисёр олӣ ҳаракат кард, махсусан дар ҳолатҳои мураккабтарин бо сам севои муҳимтарини ӯ ба мо кӯмак расонд. акнун инҷо қоидаи бозӣ вайрон нашудааст, мегӯяд довар бояд бозӣ идома ёбад, вале футболбозони Истиқлол бевосита аз идома додани ҳамла даст кашиданд, ба он хотире ки ба футболбози тими Равшани Зафаробод ёрии тиббӣ расонида шавад. дар ҳолате ки дидем мо шумо бо таъсири футболбози ҳариф не, балки бевосита вақте мувозинатро андаке аз даст дод футболбози тими Равшани Зафаробод, дар ҳамон лаҳза ӯ осеб гирифт. Инам дифоъгар Ҷавоҳир Ғайбуллоев аст. хуб, аз ҷониби Равшани Зафаробод ҳам ферплей риоя мешавад, онҳо тӯбро бармегардонанд ба ихтиёри ҳариф. бояд бигӯям ки рӯзҳои истироҳатӣ дар пеш истода, боз баргузории баъзе аз рақобатҳои дигар ҳам дар назар ҳаст ва инҷо акнун худи Рустам Соиров ҳам ба задани гол муваффақ мешавад. Билохира аз кӯшиши сеюми худ дар қисми дуюми бозӣ ӯ ба задани гол даст ёфт ва инҷо табрикоти ҳамдастҳояшро қабул мекунад. Рустам ин шабу рӯз барои ӯ ҳам чандон осон сипарӣ нашуда истодааст, махсусан бо дар назар доштани он ҳолате ки бо дар ҳайати тими миллии олимпии кишвар ба вуқӯъ пайваст. аммо футболбози воқеан ҳам дорои лаёқати хуб аст. Ба назарам ӯро ба роҳи дуруст даровардану тарбия кардан беҳтарин равише хоҳад буд ки дар идома ҳамагон интизор ҳастанд то ин ки чунин ҳаракатҳои хуби ӯ дар ҳайати ҳам тими миллии кишвар самар диҳад. бубинед чӣ гуна хуб ҳаракат мекунад, тӯбро қабул кард ва баъдан оҳистак аз болои сари дарвозабон онро ба дарвоза ҷо кард. асад зиёд ба ҳамла дода шудани футболбозони тими Равшани Зафаробод ки ба ҳар қимате набошад мехоҳанд дар бозии имрӯза шояд ҳадди ақал як дафъа ба дарвозаи ҳариф гол зананд. ин боис бар он шуда истодааст ки анамон як назму низоми муайяне ки каму беш дар қисми аввал дар бозии ин тим дида мешуд, дар қисми дуюм аз ҳам биафтад ва умуман мо як бозии хубу бо тартиби ин тимро дар хатти дифоъ дар қисми дуюм намебинем. табист баробар бо Истиқлол бозӣ кардан бисёр мушкил аст. бозии кушод нишон додан оқибатҳои чандон хубе надорад. ин чизро борҳо дастаҳои дигари лигаи олии футболи кишвар ҳам таҷриба карданд. ва фикр дорам чун дар хонаи худ бозӣ карда истодааст, Равшани Зафаробод ҳадди ақал дар идомаи ин бозӣ дахмпазирии дарвозаро нигоҳ доштан бояд яке аз ҳадафҳои асосии онҳо ҳам бошад, бо вуҷуди он ки ҳарифи имрӯзаашон Истиқлол аст. вале
фурсатҳо ҳам пайдо шуда истоданд. гоҳ мумкин аст дар аксул ҳуҷумҳо ё ин ки дар рафти лаҳзаҳои дигаре ки фурсат ҳаст барояшон ҳадақал ба задани гол муваффақ шаванд. ду тағйирот дар ҳайати дастаи Истиқлол сурат мегирад. Саёди Ковусчо ба майдон мебарад бо рақами 14. ӯ ба ҷои Муҳаммадҷон Раҳимов бозиро давом хоҳад дод ва нафари дигар бо рақами 27 Далер Имомназаров аст ки ҳоло вориди майдон мешавад. баъд давра мебинем Далер ба ҷои Аҳтам Назаров акнун бозиро давом медиҳад. Нагуфта намонад ки Далер Имомназаров ба наздикӣ дар ҳайати тими миллии кишвар дебют кард. инам ҳарчанд бисёр дер бошад, яъне дар 27 солагиаш, аммо шоистаи таваҷҷӯҳ аст барои ҳамин футболбоз ки тавонист эътимоди истоди мураббиёни мунтахаби кишварро ба даст орад ва ба ҳайати тими миллии кишвар ҷалб шуду. дар ҳар се бозӣ пайдар ҳам мо чӣ тавр дидем аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ӯро ба майдон оварданд. имрӯз агар мо ба рӯйхати футболбозони ҳайати эҳтиётии тими Истиқлол таваҷҷӯҳ кунем, онҳо бениҳоят кам ҳастанд. Саёди Ковусчо пас ба қафо. инҷо фурсат акнун барои Ислом Зоиров. боз ҳам Саёд бо тӯб. гузариши бисёр хуби ӯ ва дар ин лаҳза акнун баъд аз ирсоли тӯб аз ҷониби Саёд тӯб аз майдон берун мешавад. хуб, ба ғайр аз ду футболбозе ки ба майдон баромаданд, ду нафари дигар боқӣ монданд. яке дарвозабон Муҳриддин Ҳасанов ва дигаре Нуриддин Давронов аст, футболбози бо таҷриба. чутавре гуфтам, баъзе аз мушкилои кадрӣ дар ҳайати тими Истиқлол ба назар мерасад. аз ин хотир чунин ҳолат дар ин тим ҳоло дида мешавад. ҳамзамон бо ин ногуфта намонад ки аз имкониятҳои худ ҷиҳати иваз кардани футболбозон се дафъа то ҳамин лаҳза мизбонон истифода бурданд ва дар курсии бозигарони эҳтиётии ин тим дарвозабон Муродулло Саидов, дифогар Шоҳрух Қобилбеков, нимуҳофизатгар Шомаҳмад Охунов боқӣ монданд. яъне се нафари дигар. аз ин миён ду нафарашонро мумкин мо дар майдон бубинем. вазъияти стандарти акнун ба фоидаи дастаи Истиқлол аст. рустам меафтад, аммо бозӣ давом дорад. бояд ҳарчи зудтар хавфу хатарро дур кунанд, аммо дар ин ҳолати бисёр мушкил бибинед ки футболбози тими Равшани Зафаробод Азимҷон Мавлонов ба корҳои дигар машғул. ва вақти ӯ албатта ҳуҷуми қаблии дастаи Истиқлол бо ягон натиҷаи назаррас ҷамъбаст нашуд. вагарна ҳамдаставо албатта бештар маҳз ӯро гунаҳкор медонистанд дар ҳамон ҳолат. алиҷон Кароматуллозода боз ҳам дар ҳолати дигаре ки тӯбро аз даст дода истодааст, зуд ба қоида вайронкунӣ даст мезанад. Шервони Мамадшоев. Шаҳром Сулаймонов боз ҳам тӯбро ба ӯ гузошт. Ислом Зоиров. Саёди Ковусчо пас ба марказ. инҷо акнун имконият пайдо мешавад ва як зарбаи бисёр ҳам қавӣ аз ҷониби
шервони Мабачуев буд ва ҳоло талабам мекунад ки зарбаи кунҷи таъин карда шавад, аммо довар ишора дорад ки аз назди бозӣ бевоста бояд ту ба бозӣ дароварда шавад. мо шумо бошад имкон дорем ки ин ҳолатро такрорам бубинем. Зарба воқеан ҳам бисёр маҳкаму хубе. албатта ҷониби дарвозаи ҳариф равон шуд, аммо чӣ тавре дидем каме баландтар буд. ислом Зоиров партофти ту ба сӯи ба канори чап буд, аммо ту то ба далер Имом Назаров рафта нарасид. як муддате ҳам бошад акнун хавфу хатарро равшаниҳо аз назди дарвозаи худ дур мекунанд. имконияти идома додани ҳамла пайдо мешавад. инҷо Ҷаҳонгир Алиев паси ба қафо ва ҳамдастҳои дигараш ҳам бояд талош кунанд барои беҳтару хубтар ҳаракат кардан ва фурсат ҳам мумкин аст ҳарчи ин мавридҳо пайдо шавад, аммо оромона ин ҳолатро чӣ тавре дидед бартараф кард Владислав Касмини. каме нофаҳмӣ ҳам байни футболбозон ба вуҷуд меояд дар ин ҳолат. ва чӣ тавре дида истодаед Бахтиёр Зарипов бо далер Имом Назаров каме танишои лафзӣ ҳам дошт. хуб, Рустам Ятимовро аз майдон гирифтанд ва ба ҷояш Муҳриддин Ҳасанов ба майдон бахтанд. дарвозабони эҳтиётии тими Истиқлол вориди майдон мешавад. инҷо маълум буд ки офсайд аст барои Рустам Зоиров ва аз ин хотир Рустам ҳам зуд дарк кард ки дигар фурсати идома додани ҳамла боқӣ намондааст. бори дигар биёед бубинем. ногуфта намонад ки дар рӯзҳои сироати ҳафтаи ҷорӣ чӣ тавре болотар ишора кардам баргузории бозиҳои даври даҳум ки оғозбахши марҳилаи дуюми чемпионат ҳастанд дар назар аст. онҷо баръакси албатта бозиҳои даври нуҳум мешавад. Истиқлол Равшани Зафарободро қабул мекунад. ин бозӣ рӯзи 26 июн аст. хуб, аз бозиҳои дигар дидори дастаҳои Эсхат Аиста Равшан ва Файзканду Равшани Кулоб ҳам сурат мегиранд. ин бозиҳо рӯзи 25 июн ва ду бозӣ Хуҷанд Регарта аз Хатлон клуби марказии варзиши Артиш доир намешаванд. ва фурсати бисёр хуб акнун пайдо мешавад. Шервони Мабачуев зуд ба тӯб расид. ҳоло фурсати идома додани ҳамла ҳам ба таври бисёр мусоид фароҳам буд ва паси ӯ ба Ислом Зоиров. баъдан зарбаи задаи Ислом, аммо бозигарони ҳариф ҳам аз удаи бартараф кардани ин ҳолат баромаданд. як имконияти дигар. инҷо зарба аз масофаи дур, аммо зарбае ки Ислом равон кард бевосита ба ҳамдастааш бархӯрд.
довар ҳоло рафти бозиро манъ карда истодааст. муҳаммад исоев албатта қоидаи бозиро дар ин ҳолат легионери узбек дар баробари ҷаҳонгир алиев вайрон кард. ногуфта намонад ки қаблан ҷаҳонгир алиев дар ҳайати дастаи истиқлол бозӣ мекард ва аз ин тим баъдан гузариш кард ба ҳайати тими насафи ӯзбекистон. онҷо як муддат дар бозиҳо бисёр фаъолона иштирок мекард. ҳатто дар лигаи чемпионҳои осиё ҳамон равнамои хуби ӯро мо дида будем. аз ҷумла яке аз бозиҳо бар муқобили тими алсади хави буд. вале бояд эътироф кунем ки баъдан як осеби бисёр вазнине ки ӯ бардошт боис бар он шуд ки ин футболбоз муддати тӯлонӣ аз майдон берун монад ва хушбахтона аллакай сиҳату саломат аст. акнун дигар бора давоми чанд вақти охир махсусан дар нимаи дуюми мавсими гузашта ба тамринҳо шурӯъ кард ва шурӯъ аз оғози мавсими ҷадид ҷаҳонгир алиев ҳоло дар ҳайати дастаи равшани зафаробод бозӣ карда истодааст ки ин бевоста барои худи ӯ ҳам бисёр хубам ҳаст. ростӣ дар ҷавониаш яке аз истеъдодҳои хуби футболи кишвар ба ҳисоб мерафт. аммо чӣ илоҷ ки осеб албатта дар футбол метавонад ба ин тартиб ба корномаи варзишгарон бисёр халали ҷиддӣ ворид кунад ки дар мисоли ҷаҳонгир алиев ин чизро мо дидем. ва ба ҳайати тими миллии кишвар ҳам зуд ҷалб мешуд ҷаҳонгир. хеле хуб, шербони маҳбатшоев инҷо гузариши олию. акнун пас ба канори чап шаҳром сулаймонов, партофти шаҳром ва инҷо чӣ тавр мебинед ин ҳолат бартараф мешавад. ногуфта намонад ки шаҳром сулаймонов баъд аз муддати тӯлонӣ дигар бора ба ҳайати тими миллии кишвар ҷалб шуд. дар корномаи ӯ чунин ҳолат сабт шудааст ки бори аввал соли 2016 агар хотирам фаромӯш накарда бошад ба ҳайати тими миллии кишвар ҷалб шуд ва баъд аз он муддати тӯлонӣ ба ҳайати тими миллӣ дигар бора ӯро ҷалб накарданд. ҳоло фурсати бисёр хубе буд, аммо шервонӣ маҳбатшоев дар ин лаҳза андаке тӯбро аз худ дур мекунад ва ҳамин кифоя буд ки аллакай ин ҳолатро муҳриддин ахмедов бартараф кунад. бахтиёр зарипов ва зарбаи задаи ӯ аз масофаи дур барои муҳриддин ҳасанов ҳеҷ мушкиле эҷод намекунад. ва инак шаҳром сулаймонов дигар бора ба ҳайати тими миллии кишвар ҷалб шуд. фикр дорам асоси ин бозиҳои дуюмию дар ҳайати истиқлол дар лигаи чемпионҳои осиё буд, ҳам дар мавсими гузашта ҳам дар ин мавсим. ва бояд бигӯям ки дар ҷараёни бозиҳое ки дар кишвари қирғизистон сурат гирифт дигар бора мо дидем ки ӯ ба майдон баромад бо пиранҳои тими миллии кишвар. албатта ҳар қадар интихоб зиёд бошад, ҳар қадар номзадҳо ба тими миллии кишвар зиёд бошад, ин хуб аст, чун аз миёни футболбозони зиёди довталаб ба тими миллии кишвар ҳатман ситоди мураббиён ба даст таҳлилу баррасиҳо кӯшиш мекунанд нафари арзанда ва беҳтаринро ҷалб кунанд. хуболо муҳаммад исоев каме осеб гирифтааст, ба ӯ ёрии тиббӣ мерасонанд. А если бы ты сейчас сказал, 4-0 выиграли, давай я зажгу опять не игры. Так нельзя делать. гуфта намонад ки бинандагони гиромӣ дар баробари рақобатҳои дастаҳои лигаи олии футболи кишвар инчунин як рӯз пеш аз бозие ки онҳо доир мекунанд инчунин ҳайатҳои ҷавонони дастаҳо ҳам бо ҳам рӯбарӯ мешаванд. аз ҷумла ҳайати дастаҳои ҷавонони истиқлол ва равшан бо ҳам бозӣ карданд ва дар ҷараёни он истиқлол бо ҳисоби бениҳоят калон 6-0 зафар ёфт.
خب اینجا چی حالت با وقوع میپیوندد؟ اکنون اعتراضی دفاعگری مرکزی دسته استقلال نسبت به بازیگری حریف است در مورد آنه که شاید انتظاری آن بودن فوتبالبازان استقلال که توپ رو به آنها برمیگرداند حریف. بیشتر می‌بینیم نیکیتا چیچرین اینجا اکنون نفری بود که بیشتر بحث کرده ایستاده است با بختیار زوکیروف. خب بینک چطور می‌بینیم برای ریوی فرپلی به هر حال فوتبالبازان دسته روشن ظفرآباد توپ رو به حریف برگردانیدن. ممکن است در همان حالت هندسه اونها چندان درک نکرد که میباید توپ رو به حریف برگرداند. از این خاطر او خواست حمله رو دوام دهد که این باعث ناراضگی نیکیتا چیچرین شد. به هر حال این نافهمی‌ها البته در فوتبال دوم رخ می‌دهند. چطور دیدیم این نافهمی نوبتی با وجود اومده هم زود برطرف می شود به واسطه با دخالتی هم دسته های هر دو فوتبال باز و همچنین خودی گروه داوران. الجون кароматло зуда пас ба канори рост Саиди Ковузшо бисёр гузариши хуб аз ҷониби Саёд ва ниҳоятан тасмим мегирад ки акнун пас диҳад ҳарчанд фурсатҳои хуби иҷрои зарба ҳам ҷониби дарвозаи ҳариф барои ӯ муҳайё буд, аммо шояд ба хотири оне ки дер кард. бибинед маҳз дар ҳамин ҳолат имконият буд як назар андохт ба канор, вале дид ки аллакай фурсат нест ва боз пас ба маркази ҷаримагор равон шуда буд ки ин ҳолатро бозигари ҳариф бартараф кард. як фурсати дигари бисёр муносиб инҷо акнун ба вуҷуд меояд баъд аз ирсоли тӯб аз ҷониби Никита Чичерин, аммо чӣ тавре дидем ин ирсол бисёр қавӣ буд ба самти Шервони Мабадшоев. ё мумкин хато кунам ман онҷо чунин ба назар расид ки дар саҳнаи охир Ислом Зоиров аст ки зарбаро бо сар равон кард. Ба ҳар ҳол аз ин ду нафар яке ва зарбаи зада шудаам чӣ тавре дидед рост ҷониби дарвоза набуд. خب استقلال در قسم اول دو گل زد، باز در قسم دوم دو دفعه. این ترتیب حسابی عمومی 4-0 با فایده آنها است. باید بگویم که پیش از این استقلال همگی یک غلبه داشت در چمپیونات، در بازی که برای گرفتن از آنها دویر کردن. ولی اونجا هم با طوری در روزهای خود گل سر دادن. اگر دو بازی بعدی رو هم به اعتبار بگیریم چون این حالت به نظر رسید. و امروز باری اول است در رقابت‌های موسم جاری که استقلال با طوری در روزهای خود حالا گل سر نداده است. و بر زمین با حسابی بزرگترین آنها اکنون غلبه کرده ایستادند. حالا یکی از آخرین تلاش‌های فوتبالبازان دسته رفشن ظفرآباد رو هم دیدیم، اما این مراتب ضربه زدهشون اصلا راست جانب دروازه هم نرفت. بسیار خوب، توپ رو نگاه می‌دارد سعیدی کووزشو و ارسال توپ از جانب او از سمت رستم سویرف است. شروانی مبادشوف ادامه حمله رو می‌بینیم و ببینید که امکانی سربازی با شهرام سلیمانوف گذاشته نشد. بسیار خوب حرکت کرد در همان لحظه
манучер Ахмедов ва тавонист ин фурсатро аз байн барад. манучер бисёр футболбози бо таҷриба аст. қаблан шарафи дастаи хуҷандро дифоъ мекард ва ҳатто як мавсиме буд ки ӯро беҳтарин дифоъгари чемпионат ҳам эътироф карда буданд. хуб, ду нафар аз бозигарони дигаре ки имкони ба майдон баромаданро доштанд ҳоло ворidi майдон мешаванд. яке Шоҳрух Қобилбеков бо рақами 5 ки ба ҷои Беҳрӯз Дӯстмуродов ба майдон баромад ва дигаре чӣ тавре мебинем бо рақами 31 Шоҳмаҳмад Охунов аст ки ба ҷои Хурсанмурод Ҷумаев ворidi майдон мешавад. Саиди Ковузшоҳ паси ӯ ба ҳамдастааш ки айни замон акнун бо дастбанди капитани бозӣ карда истодааст Шаҳром Сулаймонов равон шуд, вале барои Шаҳром офсайд буд. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. бале, бе ягон шаку тардид вуҷуд доштани офсайд инҷо ошкор аст. се дақиқа вақт илова шуд ба хотимаи вақти асосии рақобати имрӯза. шояд дар охир омада як ҳуҷуми футболбозони дастаи Равшани Зафаробод барояшон натиҷа медиҳанд. Зарипов на назу тӯбро мегиранд ва довар ишора карда истодааст ки қоидаи бозӣ вайрон шуд, яъне бо қоида вайронкунӣ тӯбро гирифтанд. фурсати хубе аст то ин ки аз ҳамин масофа зарбарост иҷро шавад ҷониби дарвоза ва барои анҷом додани ин кор чӣ тавре мебинем Ҷаҳонгир Алиев тайёрӣ мебинад. албатта ҳамдастҳои дигараш ҳам ҳоло шояд даъвогар ҳастанд барои иҷрои зарба, махсусан Бахтовар Зокиров бо рақами 77. аммо ҳар тасмиме гирифта нашавад. ман фикр дорам аз ҷониби ин ду нафар дар ниҳояти кор ба эҳтимоли зиёд зарбаи ростро хоҳем дид. яъне қади назар аз оне ки кадоме аз онҳо зарба мезананд ҳадафашон ҷиддӣ аст барои иҷрои зарбаи рост ҷониби дарвозаи ҳариф. андаке мушкил хоҳад шуд ба он хотире ки футболбозони қоматбаланди тими Истиқлол дар девори дифоӣ ҷо гирифтанд. Алиев зарбаи ӯ ба девори дифоӣ расида тӯб бармегардад. имконияти навбатӣ Алиев боз ҳам як зарба мезанад ва ин маротиб ҳам тавассути садгузори истиқлолиҳо ин ҳолатро бартараф карданд. охирин умеду орзуи мухлисони дастаи Равшани Зафаробод ҷиҳати оне ки ҳадиақал голи шармшиканеро имрӯз дар бозии хонагии худ ба дарвозаи истиқлолиҳо равон кунанд. бо ҳамин ба назарам барбод ҳам рафт ва 30 сонияи дигар боқӣ мемонад то анҷоми рақобати имрӯза. бори дигар ёдовар мешавам ки бинандагони гиромӣ имрӯз Истиқлол голҳои бисёр зебоеро ба дарвозаи ҳариф равон кард, махсусан голи дуюм ки аз ҷониби Алиҷон Кароматуллозода зада шуд. фикр дорам яке аз даъвогарон барои ҷоизаи беҳтарин голи ин мавсим ҳам хоҳад буд. ба ин тартиб ҳисоби умумӣ 0-4 ба фоидаи дастаи Истиқлоли Душанбе ва онҳо дар бозии имрӯза ҳарифи худ Равшани Зафарободро бо чунин ҳисоби калон торумор мекунанд. сипосгузорем ки тӯли ин муддат моро ҳамроҳӣ кардед. дар назди микрофон шӯраи Парвизи Маҳмадамин буд. ба ҷамъи гурӯҳи бузурги ҳамкоронам ки барои таҳия ва пахши ин бозӣ аз шаҳри Хуҷанд заҳмат кашиданд бо роҳбарии Фирӯз Бахтибеков бисёри сипос менамоям ва рӯзҳои баъди ҳам бинандагони гиромӣ мо ҳаракат мекунем ҷараёни бозиҳои дигари Лигаи олии футболи кишварро пайваста дар пахшҳои мустақим пешниҳоди шумо кунем. бо орзуи албатта муваффақият ва пирӯзии шумо дар ҳамаи арсаҳо ман ба гузориши навбатӣ нуқта мегузорам. хайр.